дирӯз маросими қуръакашии мусобиқаи бокс дар доираи бозиҳои тобистонаи олимпӣ сурат гирифт. Дар риштаи бокс тоҷикистонро се варзишгар Баҳодур Усмонов дар вазни 63 кг, Шаббос Негматуллоев 81 ва Сиёвуш Зӯров дар вазни ҷамъи 91 кг намояндагӣ мекунанд. Дар натиҷаи қуръакашӣ ҳарифи Баҳодур Усмонов дар даври якум намояндаи ҷумҳурии Доминикан Леонел де лос Сантос муайян гардид. Рақобати Баҳодур Усмонов 25 июл дар назар аст. Шаббос Негматуллоев бошад дар даври якуми мусобиқа бар муқобили муҷзани чинӣ Чен Дасян вориди ринг мешавад. Ин дидор низ санаи 25 июл сурат мегирад. рақиби аввалини варзишгари дигари тоҷик Сиёвуш Зӯров намояндаи Фаронса Мурад Алиев муайян шуд. Хотиррасон мекунем ки Сиёвуш Зӯров рақобатро аз даври дуюм санаи 29 июл шурӯъ мекунад ва дар сурати пирӯзӣ бар Мурад Алиев Сиёвуш ба даври чоракниҳоӣ мебарояд. ҷараёни қуввозмоиҳои варзишгарони кишварро телевизиони варзиш мустақиман намоиш медиҳад.